ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи автотиҷи. ирӯз 2 апрели соли 2024 ирӯза навор 6-7 дона мошин қабул кардем. ба хотири шумо навораш мекунем, тамошо кунем. лайкҳоро бизанед, навора бо диққат тамошо кунем. барои реклама муроҷиат кунед. замин, хона, мошин, техника, аппарат, компания, компютер ва велосипед чизе боша роишин рекламаш мекунем, фурӯхта метавонем бачаҳо. ҳаддуши канали нав ба хотири шумо кушода мешавад. фақат лайк ва подписатсия ва поделитсия роӣ кунем бачаҳода. ҳамхеле мошино, хонаҳо даркоршон мешавад. ай канал ҳаракат мекунем, ёфта битемшон бачаҳо. Opel Astra G ҳастай, Toyota Camry ҳастай, Mercedes-Benz C-Class ҳастай, Opel Vectra B, Vectra C. хулас мошинчои чотка ҳамин Opel Astra гарани арзонай. тамошо кунед, ака сар мекунед элона. качесвара баланд кунед. дар комментария нависед кадом маркаи мошин шумода маъқулай. мо ҳаракат мекунем аз рӯи комментария шумо мошине ки шумода хостай мо пешниҳод бикунем, эълон сар мекунем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Hyundai Solaris ҳастай ки дар Москва метро соли нитсевуда қарор дорад. солаш 2014 сол 380,000 рубли русӣ меган нақша. мошинча зур конкретни бадай. бензини холӣ, мотор 1.4 коробкаш механика, краска сафед. дидестен дар рӯи экранатон чӣ хеле мошин ҳамин ҳолат Hyundai харо ҳаминҷа бочинагар. ака дар Москва касоне ки аз Москва тарафош мошин хариданияй 700-800,000 рубл данео амира 380,000 да бигиренша 2014 сол шай. мақсад барои такси заданам гарини удобния бардазид. меличи расход дора бамперш мега. ҳуҷҷати 1 сола алиш намешава. варианти алишра пешниҳод ки ба хотири алишидан зангам назанем. бо муомила мекунем, камтар арзон мекунанша сум дар курай. хулас савдош мекунанд. беҳуда занг назанед. аз номи канали автотиҷи фақат муроҷиат кунед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастай ки дар ноҳияи 5 қарор дора бардазиз. Astra G харо амиҷа бошен тамошош кунед. солаш 1999 солай 50,000 сомонӣ. Astra G гарайни қимата бардазиз. ҳаракат мекунем ками арзоноша аз ҳар як ҷон, аз ҳар як сайто баъзеша пешниҳод кунем барои шуморо. коробкаш механика, бензини холӣ, мотораш 1.6 литрай. краскаш дидесен кадом ҳолат дай. хай масъалаи балоно зур, дискои фасонзадагӣ. бензини холӣ, газ, дизел надоранд. мотораш 1.6ай. рақамои 96 66 36 19 занг мезанед. дар ноҳияи 5 да қарор дора бардазиз. хулас муомила кунед. баъд дар комментария бинависед кадом маркаи мошин шумода маъқулай, любители кадом мошин ҳастен. мақсад нависта монед. худо хоҳад комментарияро мехонем, лайкам мезанем да. ҳамин мошина ҳаракат карда кофта барои шуморо пешниҳод мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки дар кузофи универсал. бози сезони ҳамёй бод азиз. мақсад рӯзо гарм шид, гарини даркор мешаванд. ба ҳамин хотир камтар қиматш дестам. шаҳри душанбеда қарор дорад. солаш 1994 сол. фурӯхта мешавад ба нархи 35,500 сомонӣ. коробкаш механика, мотораш 1.8. бензин холӣ. рақамои 886 да занг мезанед, муомила мекунед. кузов универсал, номеро транзит. мотор, коробка, ходовой зур. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. варианти алишра гуфтагӣ нестанд. ҳам маъқул боша рақамошона занг зад алишкини алишира пешниҳод кунед. может бид дар кор боша алишам мекунам мумкин, чунки қайд накардам. 94 сол 35,500 фурӯхта мешавад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-Class ҳастай ки дар ноҳияи ёбони бостонӣ қарор дора бардазиз. ака тамошош кунед. касоне ки Mercedes хостен, ана ҳамун нафаро тамошо кунада маъқул боша бигираш. солаш 99 сол. сади накунед Mercedes-о дигар бардазиз. коробкаш механика, газ плюс бензин. даруни мошин тоза хушрӯ. мотор, коробка, ходовой хуб. дар ҳолати хуби техникӣ хулас қарор дорад. газ бензин ҳаракат мекунам. 57,000 сум мегам, бо камтар савдош мекунам. хулас дига муомила ҳам дора бад азиз.
коробка передачи механика объем моторш 2 литр бардар азиз. рақамои 991 агар занг мезанед муомила мекунед. хулас дигар ва маъқул боша агар занг занед маслиҳат кунед. нашоти мошинфурӯшо бардар азиз, касоне ки мошинотонро дар реклама мегузоред, ҳам бардоре ки мақсад мегӯянд ки мошинатонро пагар рӯзга мерам мегирам, мақсад ваъдатон мета, ҳамин хел накунед бачаҳои мошинхар. конкрет налока биспорен, ждатонка бирем бигирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry астае ки солиш 2010 сол. ҳама тарафа акма бояд нагум мотор 100%, коробка 100%, ходовой 100%, балона 100%. документ дора, ҳама тарафа қонуну қоида бигем ҳам хато намекунам, чунки ҳамин хел қайд кардан система музика 4 балон зур. хулас қонуну қоида кардагиам мошинча барои ҳай кардан тайёра 129000 сомониш мегӯям, бо савдош мекунам. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. ба хотире ки камтара мошинои қимат ҳам набор мекунем, бачаҳо ҳастанд ки мақсад мегӯянд ки пешниҳод кунем мошинчаи конкретниро ки бирем бихарем. дар русия қарор дорам, ба ҳамин хотир инҳоро чо мекунем, пешниҳодшон мекунем. мотори 35 бензини холӣ, коробкаш автоматика. Toyota Camry харо маромат кунед, занг занед. рақамҳои 552 ахириш 98 муроҷиат кунед азиз. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra 3 астае ки солиш 2002 сол дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 45000 сомониш мегӯям, бо савдош мекунам. 45 та Vectra 3 харо маромат. моториш DVD, коробка передачи автоматика. бензин газ, мақсад газ бензин ҳардуш кор мекунад. рақамои 974100 занг занед. краска тоза, мотор, коробка ходовой соз дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хуласи гап 45000 мегӯям, бо савдош мекунам. бардор азиз, навор ба охир мераса. лайкҳоро бизанед, ҳамин дастгирии шумо пешравии кори мо мешавад. ҳамин лайк, подписатсия зиёд шава, ака мақсад ҳавасманд ки шавем, бо мошинои беҳтарин наворои дароз барашон пешниҳод мекунем. бардор азиз, роҳӣ кунем бачаҳода дар комментария нависен кадом маркаи мошин шумода маъқул аст. ҳам мошин шумода маъқул шид нашид, ҳамаша нависта монен. хулас худтон эҳтиёт кунед, наворро дарши жад кунед. Саодо ТВ боз канал дорем дар ютуб бачаҳо, даромад дар оҷа тамошо кунед, беҳтарин навор мекунем. хайр.